субҳи Душанбе, кӯчаи варзишгарон, соат 5:10 дақиқа. автобусҳо аз корхонаи коммуналии воҳид давлатии автобуси 1 ба роҳ мебароянд. воситаҳои нақлиёти истифодаи умум қабл аз он ки ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар гарданд, баъд аз анҷоми басти корӣ дар ҳудуди корхона шуста ва сироятнопазир карда мешаванд. дар нуқтаи мошиншӯии корхона намои зоҳирӣ ва дохилии ҳар адад автобус ба таври ҳатмӣ покиза гардонида мешавад. шустани ҳамарӯзаи автобус қабл аз ба роҳ баромадан имкон фароҳам меорад ки дохили он тоза бошад ва муқаррароти қоидаҳои санитарӣ риоя гардад. дар нуқтаи тиббӣ ҳамарӯза духтур вазъи саломатии ронандаҳоро санҷида дар ҳолати комилан сиҳат будан ба онҳо иҷозаи кор медиҳад. ҳамарӯза аз корхонаи мо 190 адад воситаи нақлиёт ба хати сайрҳо сафарбар карда мешавад. пеш аз сафарбар кардани воситаҳои нақлиёт ҳатман аз ҷониби мутахассисони корхона ва аз тарафи нуқтаи тиббии корхона бо маҳлули хлори 5% воситаҳои нақлиёта тоза карда баъд ба хати сайрҳо сафарбар карда мешавад. айни ҳол дар хати сайрҳое ки дар корхонаи мо вобаста шудаанд, дар хати сайри рақами 8 ва дар хати сайри рақами 3 дар охири хати сайрҳо аз тарафи кормандони корхона вобаста шудаанд ки баъди як гардиш ва ду гардиш ҳатман дохили воситаҳои нақлиёта бо маҳлули хлор тоза карда баъд гардишҳои дигарашро давом медиҳанд. нуқтаи тиббии калонтарин корхонаи нақлиёти шахри Душанбе, корхонаи коммуналии воҳид давлатии автобуси 1 бо маводи дороворӣ, маҳлулҳои зидди вирусу микроб ва бактерияҳо таъмин аст ки ронандагону кормандон ҳангоми зарурат аз он истифода мебаранд. намои зоҳирӣ ва дохилии автобусҳо дар корхонаи коммуналии воҳид давлатии автобуси 1 агар бо меҳнати занҳои тозакори корхона покиза гардонида шавад, дар маркази хизматрасонии техникии Сити сервис Ltd дохили микроавтобусҳои муосири хатсайри мардумии Мусича бо заҳмати кормандони корхонаи воҳиди давлатии дезинфексияи профилактикии шаҳри Душанбе безарар гардонида мешавад. дар ин замина ёдрас мекунем ки чорахои дорупошӣ бар зидди ангезандаи бемориҳои сироятӣ буда ба ғизо ва инсон ягон зарар надорад. масъулини хатсайри мардумии Мусича ба тозагии нақлиёти мусофирбар таваҷҷӯҳи махсус дода, ҳамзамон дар дохили микроавтобусҳо лавҳаҳои тавсиявии тартиби риоя намудани амалҳои аввалиндараҷаро ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ насб кардаанд. пардохти ҳаққи роҳгиро дар микроавтобусҳои Карсан, Ҷак ва Ивеко аз тариқи ғайринақдӣ низ ба роҳ монда шудааст ки дар ҳамин шабу рӯз беҳтарин василаи пардохт мебошад. ҳолати саломатии ронандагони микроавтобусҳои хатсайри мардумии Мусича ҳам дар баробари ронандаҳои дигар корхонаю ҷамъиятҳои нақлиётии шаҳри Душанбе субҳ қабл аз ба роҳ баромадан мавриди санҷиш қарор дода мешавад. ҳамин тавр пеш аз ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз кардан, муайян намудани ҳарорати бадан ва фишори хуни ронандагони нақлиёти мусофирбар яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи духтури корхона ба ҳисоб меравад. духтур баъд аз санҷиш муайян кард ки вазъи саломатии ронанда муътадил аст, ба ӯ дар баробари иҷозаи кор маводҳои гандзудоӣ яъне антисептикӣ низ медиҳад. мо ҳамарӯза саҳар ронандагонро бо антисептику малҳул безараргардонӣ таъмин мекунем. ниқобҳо аз назари тозагӣ ва нақлиётҳо бо маълул безараргардонӣ 0.5% гипохлорид калсий ҳар саҳар истифода мебарем. баъд дар бораи ҳамин салом кардан манъ кардагиян монда ки ба даст салом накунанд, фосила мегиранд. баъд анбӯ бисёр ҷамъ нашаванд, бисёртар дар ваё дохили нақлиёт анбӯи зиёд набошанд.
баромандаш шумо пура ҳар фаҳмондӣ фаҳмондагӣ ҳаст, фаҳмонда мешавад дар корхона, дар хатсайрҳо вай дорем бидеомон мефаҳмонад, раисо, механико ҳама фаҳмондагӣ карда мешавад. пешниҳоди шумо ҳамчун як духтур ба мусофирон баромандаҳо чи аст? нақлиёт бояд ки анбӯҳи зиёд набошад. Мусофиронам бениқоб нақлиёт надароянд. баъд ҳар рӯза мо дастаҳои дард, дастпӯшакҳо ҳама ва ё ҳар аввали хатсайр, ахири хатсайр безарар гардида мешавад ба антисептико. мо илтимос мекунем ки бениқоб нагарданд, хай худашонам бо барои худашон, барои ронандаҳо мушкиле эҷод накунанд. вобаста ба тозагии нақлиёт, тозагии ҳама тарафа ка ира ҳама ҷиҳат аҳамият метем ака нигоҳубин мекунем, тоза шуштан руфтан. ҳамин тавр микроавтобусҳои карсан, ҷак ва ивеко ки ба талаботи экологӣ, бехатарӣ ва истифодабарию техникӣ ҷавобгӯи стандартҳои ҷории мусофирбарӣ ҳастанд, баъд аз сироятнопазир шудан пайҳам ба роҳ мебароянд. ҷамъияти саҳомии кушодаи автокалона 2927 яке аз ширкатҳои нақлиёти мусофирбарии хусусии шаҳри Душанбе мебошад. ин ҷамъият дар тобеияти худ микроавтобусҳои гуногунтамға ва нақлиёти сабукравии кироявӣ дорад. дар ҷамъияти мазкур то расидани дақиқаи баромад чорахои сироятнопазирӣ дар дохили воситаҳои нақлиёти истифодаи умум дар сатҳи баланд анҷом дода мешавад. покизагардонии микроавтобусҳои мусофирбари ҷамъияти саҳомии кушодаи автокалона 2927 давоми рӯз баъд аз анҷоми ҳар гардиш дар аввал ва охири хатсайрҳо низ амалӣ гардонида мешавад ки ин раванд аз талаботи дигари мусофирбарӣ дар шаҳр мебошад. тоза нигоҳ доштани дохили нақлиёти ҷамъиятӣ махсусан дар ҳамин шабу рӯз бисёр муҳим аст ки кормандони соҳаи нақлиёти пойтахт ба ин масъала диққати аввалин дараҷа медиҳанд. ҳар саҳар ачор саҳар мошино амин медароянд. ҳар саҳар мо безарар мегардонем ба амин аппаратҳое ки махсус истифода мебарем ба гидлахрарид ва бо доруҳои алмадес ҳама дасту мошиноя тоза мекунем. пешнои дастаи ҳамон ҷои нишастагиҳошона ҳамаша безарар мегардонем. то соати 7 мо инҷа ҳамая безарар мегардонем мошинора. баъд ба охири хатсайр барафта рӯзи дар рӯз мо ҳар давраи ва ё гузаштагиҳо ба мо бо ҳаминам безарар мегардонем. мусофирҳо ҳамин якумаш ки фақат барои тозагӣ риоя кунанд. агар худашона ҳимоя кунанд, дигароям ҳимоя карда мешаванд. хатсайр шиштанашон ба бояд ки ниқоби пешонишона пӯшанд. акун ҳозир давраи ҳамн хел шудааст, камтар тоқат кардан дар кор, ҳамра пешгирӣ гирифтан дар кор. ёдрас мекунем ки то имрӯз дар тоҷикистон ягон ҳолати сироятёбии одамон аз бемории коронавируси COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст. ҳамаи чораҳои сироятнопазирӣ танҳо ба хотири пешгирӣ ва безараргардонӣ мебошад. ай мусофирон хоҳиш дорам ки ба тозагӣ ба гигиенӣ риоя кунанд, ҳама вақт салфетка бо чизои антисептикӣ таъмин бошанд.
дар айни замон пошидани маводи спиртӣ ё хлор барои сироятнопазир кардани макони зоҳирӣ, ҷойҳои нишаст ва дастаҳои дару дохили нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мегардад ки ин амал ҳам дар асоси машварати мутахассисони соҳаи тандурустӣ анҷом дода мешавад. имрӯз дар пойтахт ба истиснои нақлиёти истифодаи умум дигар иншооти маъмурию хизматрасонӣ ҳам сироятнопазир гардонида мешавад. чорахои пешгирикунанда аз ҷониби мутахассисони корхонаи воҳидии давлатии дезинфексияи шаҳри Душанбе анҷом дода мешавад. истгоҳи назди бинои сирки давлатӣ ё аниқтараш кӯчаи Саъдии Шерозӣ мавзеи дигаре буд ки мо шоҳиди безараргардонии он шудем. мутахассисон дар маконҳои серодам ва осебпазир дорупошӣ мекунанд. мавриди зикр аст ки вобаста ба иҷрои моддаи 117 кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирии пайдоиш ва паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва паразитарӣ шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ӯҳдадоранд чорабиниҳои сироятнопазирӣ яъне дезинфексионӣ гузаронанд. чорабиниҳои сироятнопазирӣ аз ҷониби мутахассисони ташкилоти тиббӣ, шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва марказҳои дезинфексионии профилактикии давлатӣ гузаронида мешавад. вобаста ба иҷрои супориши раисияи тандурустии шаҳри Душанбе дар тамоми иншоотҳои назоратӣ чорабиниҳои дезинфексионию профилактикӣ баҳри пешгирии паҳншавии бемориҳои сироятӣ аз тарафи мутахассисони соҳа гузаронида шуда истодааст. мавриди зикр аст ки мутахассисони корхонаи воҳидии давлатии дезинфексияи шаҳри Душанбе дар тамоми иншоотҳо аз қабили нақлиётҳои мусофиркаш, бозорҳо, мағозаҳо, хӯрокҳои умум ва ғайра чорабиниҳои дезинфексионӣ гузаронида истодаанд. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мутахассисон бо маҳлулҳои безараргардонӣ ва либосҳои муҳофизатӣ пурра таъмин мебошанд. чорабиниҳои профилактикӣ ин асоси фундаменталии илми тиб дар тамоми ҷаҳон ба шумор меравад. дар ҳолати имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе автомобилҳои сайёр барои хизматрасонии сироятнопазиргардонӣ омода буда чорабиниҳои профилактикӣ саривақт ва бо сифати баланд анҷом дода мешавад. айни замон дар иншооти маъмурию хизматрасонии ҳудуди шаҳри Душанбе дезинфексияи профилактикӣ гузаронида шуда истодааст.